владимир шокирович домулоҷонов яке аз чеҳраҳои саршиноси футболи тоҷик, он нафаре ки барои рушди футболи кӯдакона заҳматҳои зиёде кашидааст. имрӯз дар толори эксфити шаҳри душанбе ба хотираи гиромидошти ана ҳамин чеҳраи саршиноси футболи тоҷик як фестивали кӯдакона баргузор гашта истодааст ва ҳайати эҷодии барномаи футболи тоҷик то ҷое метавонем аз баргузории он шуморо ошно мекунем. чорабинӣ аз суханронии дастандакорон ва дӯстони Владимир Домлоҷонов шурӯъ гардид. онҳо нақши Домлоҷоновро дар рушди футболи мамлакат бежа зикр карданд. бояд гуфт чорабинии мазкур бо ибтикори лигаи футболи кӯдакону наврасони федератсияи футболи тоҷикистон баргузор карда шуд. Домлоҷонов таи чанд соли ахир дар ин ҷода фаъолият дошт ва имрӯз аз ҷониби федератсияи футболи тоҷикистон хизматҳои ӯ қадршиносӣ мешаванд. мақсади баргузории ин фестивал пеш аз ҳама ҷалб намудани кӯдакон ва наврасон ба футбол мебошад, то ки ҳар як ҷавон, ҳар як кӯдакон тавонанд омада дар ин фестивалҳое ки баргузор мегарданд ширкат варзанд. Лигаи футболи кӯдакон ва наврасон Федератсияи футболи Тоҷикистон тасмим гирифт ки барои баргузории ин фестивал ба ҳар як иштирокчӣ бо тақдимоти яъне ки медал, кубок ва туп тақдим карда мешаванд. яъне дар ин мусобиқа гӯем ҳам ягон даста бе тӯҳфа намемонад. басо рамзист ки хотираи Домлоҷонов бо баргузор намудани як фестивали кӯдакона гиромӣ дошта шуд, зеро ӯ тамоми ҳаёти баъди бозингариашро ба тарбияи кӯдакон ва рушди футболи кӯдакона бахшидааст. боиси ифтихор аст, боиси хурсандист ки умуман чунин намуд мусобиқаҳо чорабиниҳо миёни наврасон, миёни кӯдакон баргузор мегардад, зеро дар навбати аввал ин насли наврасро тарбия менамад дар ҳисси ватандӯстӣ, тарғиби тарзи ҳаёти солим, дӯст доштани варзиш ва дӯст доштани футбол. ва боз як чизи беҳад муҳим аст ки он насли наврас ки имрӯз омада дар ин ҷо иштирок мекунад, умуман оиди нафарое ки барои футболи тоҷик, барои варзиши тоҷик хизмати калон кардагаанд, хизмати бузург кардагаанд фаромӯш намекунанд. умуман оиди таърих, оиди он гузаштаконе ки саҳм гузоштагиянд барои пешрафти ҳамин ҷомеа як хотираи нек мемонад. вай кӯдакоя ранги фарзанд ҳисоб мекард. ҳама кӯдакои тоҷикистон медонистанд ҳозир бачаҳо калон шудагӣ оли ҳамун гап Шакирич ҳамун як гап дошт дадам афсӯс вай нест мо байнимон, лекин кораш мондагӣ, кори некаш мондагӣ, мо акнун ҳаракат мекунем. ҳамин бачаҳои ёш ҳозир кор мекардагӣ федератсия ҳамун корашро давом медиҳад. мо умед дорем ин бачаҳо ситораи нав пайдо мешавад. Шакирич усолан дӯстону ҳамкорон ӯро ҳамин гуна ном мебурданд ва дар ёдҳо Шакирич як чеҳраи пур аз табассуми самимӣ боқӣ мондааст. Домлоҷонов дар хотири тамоми масъулини соҳа, тамоми дӯстдорони футбол, тамоми мураббиҳо, футболбозон ҳамчун як инсони ки ватандӯст, инсоне ки ҳамавақт барои пешрафти кор, барои пешрафти футбол, барои дар ҷое ки заҳмат накашидааст, ҳама ҷо як нақши хоса гузоштааст ва новобаста аз сину сол, новобаста аз мақом, новобаста аз мавқеъ ки ё он инсоне ки ба футбол алоқамандӣ дорад, шодравон Домлоҷоновро бо як сухани нек, бо як ёдовариҳои нек ба хотир меоранд, зеро ин шахс дар навбати аввал ҳамчун як инсоне ки ватани худро дӯст медошт, кори худро дӯст медошт, дар хотири ҳар яки мо абадӣ боқӣ хоҳад буд. ман Володя 40 сол зиёд мешиносам. соли 79 Володя Домлоҷанов дар дастаи Чашма Шартуз бозӣ мекард. ҳамун сол Чашма Шартуз чемпиони Тоҷикистон шуданд и барандаи ҷоми Тоҷикистон шуданд. ҳамун сол Володя 45 гол зад. 45 гол зад
нишонзани беҳтарини Тоҷикистон буд. Володя он вақт худаша нишон дод, як одами дӯст медоштагӣ, одамо эҳтиром мекард. Майдон ба ман ягон бар надидам, Володя ягон кас ҳақорат кардагӣ. ам худаша ҳурмат мекард, ам дигаро ҳурмат мекард, он рефери бозиам ҳурмат мекард. ин то охири умраш адами хислаташ мондагӣ буд. Домлоҷонов шахсе буд ки бо кӯдакҳо хеле наздик буд ва дили онҳоро дар як лаҳза меёфт ва бо онҳо ҳамчун падар суҳбат мекарданд. дар ин фестивал аслан тарбиятгирандагони мактабҳои варзишии шаҳри душанбе ширкат варзиданд ва аз ширкати худ дар ин чорабинӣ изҳори хушнудӣ доштанд. дастаҳое ки иштирокчӣ ин дастаҳои мактабҳои варзишӣ ва мактабҳои футболи варзишӣ яъне аз шаҳри душанбе мебошад ва дар шумораи 100 нафар ширкат меварзанд ва ин дастаҳо ба ду гурӯҳ тақсим шуданд, яъне ки Ю8 то синни 8 сола алоҳида бозӣ мекунанд байни ҳам ва то 10 сола яъне Ю10 байни худ бозӣ менамоянд. Яъне мусобиқа блиц турнир мегӯянд ба забони русӣ. ҳар як даста ҳамчун бо якдигар бозӣ карда ва тамоми дастае ки иштирок менамояд соҳиби тӯҳфаҳои таъсисдодаи Лигаи футболи кӯдакону наврасон мегардад. яъне гуфтан мумкин аст ки дар ин ҷо ҳеҷ нафар бенасиб аз тӯҳфа намемонад. албатта дар ин мусобиқо дар ин фестивал ягон наврас ягон кӯдак бе тӯҳфаи хотиравӣ аз майдон намеравад. чӣ ном дорӣ? Муҳаммад. муҳаммадҷон, дар кадом даста бозӣ мекунӣ? Соро. дар дастаи соро. ҳоли ҳозир бозӣ кардӣ? Бале. чанд гол задӣ? Нашуд задам. чаро нашуд? ҳаракат кардам бизанам, вақт кам буд нашуд. муҳаммадҷон, чанд вақт шуд ки дар дастаи соро бозӣ мекунӣ? 6 моҳ. 6 моҳ шуд. Футболро ёд гирифтӣ? Бале. ки овард туро ба футбол? Падарам. муҳаммадҷон, фестивал ба ту маъқул шуд? Бале. ман аз футбол ин варзиши хеле хуб аст. ман аз ин лаҳза мебарам ва дар футбол хеле ҷуроҳо пайдо кардам ва ба оянда ҳаракат мекунам ки футболро ёд гирифта ба ҳар давлатҳо парчами худро боло барам. ман Мироншо ном дорам. дуюм бор шид дар инҷа иштирок кардастам. якум бор ба ман хеле хуб маъқул шуд. ман мехоҳам ки иштирок кунам дар ин мусобиқа. бо назардошти рамзӣ будани бозиҳо вақти он низ хеле маҳдуд буд ва ҳам бархи талаботҳо барои ин бачаҳо сабук шуда буд. дар ин фестивал мо низомнома надорем. ин фестивал аст барои вай синни соли 10 солора мо 15 дақиқаи мондем. ба шарти ки агар ин дуранг тамом шавад, агар силсилаи пеналти мешавад, баъд айвай амин дута полуфинал аст дар инҷа. ҳисоб ду полуфинал финалисту ба ҷои сеюмда муайян мешавад бозигаро. кӯдакҳое ки 8 сола ҳастанд ва ё низомномашон 10 дақиқаи аст. иноам ранги чӣ хеле ками калоно аст ки ба шарти ки агар дуранг тамом шавад бозишон пеналти мезананд. ино инҷо корти зарду сурх нест? не ин фестивал аст, хел нест. ҳоли ино ҳоли чизи вай наштагиам. ида барои кӯдакҳо. бачаҳо, шумо барои чӣ футболро интихоб кардед? саволи ман ба ҷавоб дед. барои чӣ? барои чӣ гӯштӣ нарафтед, теквондо нарафтед? чаро бачаҳо? чаро? сабаб чӣ? барои он ки футбол хеле машқи шавқовар аст ва ман хостам футболро интихоб кунам. саволи худам ҷавоб медиҳам. футбол як бозии якумаш чӣ мегӯяд мардумӣ, мардумӣ, дуюм оммавӣ, мардумӣ. баъд шумо вақти бозӣ мекунед, шумо якдигар фаҳмӣ доред. ту мисол хато кардӣ, ҷуръат бояд хатогии туя ислоҳ кунад, ту ёрдам кунад. оянда дар хаёт ин чиз дар кор мешавад. шумо пага мехонед, ягон ҷо корро медароед. ин чиз шумо ёрдам мекунад оянда. фаҳмидед? бачаҳо, дар кадом даста бозӣ мекунед шумо? солор. дар солор бозӣ мекунед?
ҳоли бозитонро анҷом карден ё не? бале. Чанду чанд шид бозитон? 3-2 дар пеналти мо бой додем. ман фикр мекунам ки инҷо азимҷон ёқубов барои бачаҳои оянда футболбоз албатта тавсияҳои худро медиҳад. зиқ нашавед. ин хеле мусобиқа ҳоли бисёр мешавад. бой метед, ғалаба мекунед. Футбол бохт нест. лекин бохт як хулоса бировардан. Барои чӣ имрӯз мо бой додем? Фақат меҳнат бо меҳнат. қариб ҳар футболбози хурдакак дар ин ҷо дар шахси волидайни худ мухлиси инфиродии худро дошт. Во-первых, я хочу выразить огромную благодарность Федерации футбола Таджикистана детской и юношеской лиги за организацию такого мероприятия, потому что для детей, которые занимаются любимым делом, фестиваль играет огромное значение. Они, во-первых, встречаются с такими же детьми, как они. То есть это огромный опыт участия в соревнованиях. Ну и вообще это футбольный праздник. Это дети, для них праздник – это всегда счастье. Отрадно, что Саша забил? Конечно, как мама футболиста, я вожу его с 3 лет на футбол. Для меня каждый его гол – это своя личная победа какая-то. В будущем он хочет стать футболистом или кем-нибудь другим? Он футболистом, а я хочу, чтобы стал дипломатом. Спасибо огромное за такой праздник. И вам огромное спасибо. часпу талоши бачаҳо дар майдон гувоҳ аз он буд ки онҳо ба ҷиддияти тамом ба бозӣ ворид шуданд ва аз ҳолатҳои истифоданашудаи худ ҳасрат доранд, аммо голҳои задаи худро бошад бо қаноатмандӣ шарҳ медоданд. чӣ ном дорӣ? Ҷасур. ҷасур, чанд вақт шуд ки футбол бозӣ мекунӣ? Қариб 2 сол. қариб 2 сол. Футболро ёд гирифтӣ? ҳоли ҳозир бозӣ кардӣ? бале. чанд гол задӣ? 2 гол задам. бисёр хуб. боз бозӣ мекунӣ? хуб, ҷасурҷон, футбола куҷош ба ту маъқул аст? ман ба он маъқул аст ки дар онҷо медаванд, хурсандӣ мекунанд, гол мезананд, медавад ва ба қувват. ҷасурҷон, калон шавӣ кӣ мешавӣ? Футболист. футболист? дар кадом даста мехоҳӣ бозӣ кунӣ? Барселона. дар Барселона? Офарин. ҷасурҷон, инҷа ҳамин фестивал ба ту маъқул шуд? аввал машқ кардем, баъд бозӣ кардем, ҳоло бо туҳфа мегирам. ҷура пайдо кардӣ дар ин ҷо? бисёр хуб. барои ту муваффақият. Рамат. Я начал с 2 лет, и мне уже 8. Можно сказать, я уже занимаюсь 6 лет. Научился, да, играть? Да, А кумир у тебя есть? да. Кто? Гризман, когда он играл. В Атлетику, да? Да. Пока. А сейчас кумир кто? А сейчас Диего Коста, Саш, кем хочешь быть? футболистом. Футболистом? А мама хочет, чтобы ты стал дипломатом? Но я этого не хочу. А футболистом хочешь, да, стать? Да. А где будешь играть? Ну, хочу в Атлетико Мадрид, Испанию. Атлетико Мадрид? Да. Сейчас ты болеешь за Атлетико Мадрид? Да. Футболистов знаешь? А кого знаешь ты? Диего Коста. Пока что все, просто там на английском написано, я пока что, плоховато немного читаю. Английского не знаешь? 2 класс я что-то знаю на английском. Учишься, да, пока? Да. Саня, удачи тебе. Спасибо. он замоне ки дастаи Солор ва клуби марказии варзиши Артиш ба ҳам рақобат мекарданд, мо бо як гурӯҳ бачаҳои ҳайати эҳтиётии дастаи клуби марказии варзиши Артиш дар ин ҷо ҳамсӯҳбат шудем. хуш, бачаҳо чанд аст бозӣ? 2 бар 1. хуб, ту чӣ ном дорӣ? Иёсиддин. чанд вақт шуд ки дар футбол бозӣ мекунӣ? 1,5 сол. 1,5 сол шуд. Футболро ёд гирифтӣ? ту чӣ ном дорӣ? Артур. чанд вақт шуд ки бозӣ мекунӣ? 7 моҳ. 7 моҳ шуд. ҳоли ҳозир бозӣ мекунӣ ё не? мумкин бозӣ кунем. мо хурсандем ки дар ин фестивал иштирок мекунем. ҳози ман мехоҳам ки дар футбол якта гол занам. офарин. аз назари коршиносон баргузории чунин фестивал дар рушди футболи кӯдакона такони тоза мебахшад. Хочу поблагодарить Федерацию футбола, что они организуют такие фестивальные игры. Это дети наше будущее. Развитие детского футбола в итоге будет национальная сборная наша играть. Поэтому
Я очень рад, что собрали такое количество детей. Дети сейчас радуются, веселятся. Они в жизни свои первые шаги в футболе делают. Вот этот фестиваль организован для того, чтобы наш футбол развивался. мо аз федератсияи футболи тоҷикистон аз лигаи кӯдакона хеле миннатдор ҳастем ки барои мо ҳам хел фестивалҳо мегузаронад. Ин фестивал ба кӯдакҳо якдигарфаҳмиро меомӯзонад ки онҳо бо якдигар дӯстӣ мекунанд ва хеле хуб мешавад ки ин фестивалҳо бисёр шавад. барои мо ва барои кӯдакон хеле фоида дорад. раҳмат ба соҳибои ҳамин варзишгоҳ ки ҳамин майдонча ки ҳаст мо ҳамин толор ки иҷозат ки додам ҷуда ҳамин фестивале ки гузаронем барои пешрафти футбол заминаи мусоид мегузаронем. агарчи фестивал рамзӣ ва ба хотираи гиромидошти як чеҳраи саршиноси футболи кишвар баргузор карда шуд, аммо дар ин ҷо иштирокчиёни бозиҳои нимниҳоиву ниҳоӣ низ буданд. гуфта мешавад бо назардошти маҳдудияти вақт бисёре аз ғолибон дар задани силсилаҳои 11 метра муайян шуданд. ба ҳамин тартиб дар бозиҳои ниҳоӣ миёни бозингарони 10сола дастаи сити ва клуби марказии варзиши артиш ва бозингарони 8сола динамо ва аҳрор мухтор вохӯрданд ки дар ин дидорҳо клуби марказии варзиши артиш ва аҳрор мухторов ғолиб омаданд. агарчи дар ниҳояти кор бархе аз дастаҳо мақоми аввалро гирифтанд, аммо ҳама дастаҳои иштирокчӣ бо тӯҳфаҳо қадрдонӣ шуданд ва аз ҷониби дастандаркорон бо медалу ҷом, тӯб ва ширинӣ сарфароз гардонида шуданд. иштирокдорон агар медалу ҷом ва тӯбро аз ҷониби лигаи футболи кӯдакону навбасони федератсияи футболи тоҷикистон гирифта бошанд, пас шириниҳоро ба бачаҳо раҳбарияти ширкати эскимо мастер зариф раҷабов ва қосим ҳамроқулов ки ҳарду собиқ бозингарони дастаи ирригатори душанбе буда ҳамроҳ бо владимир давлуҷонов бозӣ карданд, тақдим намуданд. дӯстони азиз, инак фестивале ки ба хотири гиромидошти владимир домулоҷонов баргузор шуд анҷоми худро дарёфт. басо рамзист ки ин фестивал маҳз миёни кӯдакон баргузор гашт, зеро марҳум домулоҷонов барои рушди футболи кӯдакона ҳамеша заҳмат мекашид ва басо рамзист ки имрӯз ҳама агарчи имрӯз хотираи гиромидошт аст, ҳама хурсанду хушнуданд, мисли зиндагиномаи ин марди саршиноси футболӣ ки ҳамеша механдид ва бо ханда кори худро анҷом мекард. аммо муҳимияти баргузории фестивал боз ҳам чизи дигар аст, яъне мо аз онҳое ки барои футболи меҳан заҳмат кашиданд қадршиносӣ карда метавонем. ин нуқтаи асливу усулӣ буд дар баргузории ин фестивал. дар ҳамин ҷо барномаи футболи тоҷик ба анҷом мерасад. ҳамеша футболро дӯст доред ва телевизиони варзишро тамошо кунед.